встречи и переговоры на высшем уровне между Таджикистаном и Кыргызстаном, в ходе которых был обсужден широкий спектр вопросов двустороннего сотрудничества. Напомним, что 9-10 октября под председательством президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, в городе Душанбе проходят встречи глав государств Центральной Азии и Российской Федерации, а также очередное заседание Совета глав государств СНГ. Бинандагони гиромӣ, инак ба макони баргузории ҷаласаи Шӯрои давлатҳои сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил корвони мошинҳои президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров наздик мешаванд ва дар макони баргузории ин чорабинӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифтанд. Мавриди зикр аст, ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ин ҷаласаи Шӯрои сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров мулоқот намуданд.